Ҳамин шумо чӣ хел ҷавонмардин, ҳамин чӣ хел инсонин шумо, чӣ хел мардакин шумо. Бовар кунед, ҳамин шумоҳоро, ҳамин номи мардакӣ мондагӣ, одамам бигем, гунаҳгор мешавад. И бадбахтиҳое, ки имрӯз дар шумо ҳаст, ман ҳайрон мешавам. Як корро ҳаст, ҳайрон мешавед. Бо падарат гап задӣ, ту ба ман се талоқ. Агар по тайми ҳавлӣ берун мондӣ, ту ба ман се талоқ. Агар хонаи падару модарат меравӣ, ба ман се талоқ. Ҳоли бин, бо баъзе хоҳарҳо, бигем, не, занҳо бо як бадбахтии дигар ёд гирифтанд. Мардак ҳам мепурсанд: «Маро дӯст медорӣ ё не?» Агар ӯ бигӯяд, ки мақсад, о, дӯстат медорам, мега: «Ку бугӯ, ки агар ман тура дӯст надорам, ту ба ман се талоқ». Агар ӯ бечора, мақсад, баъзе мардҳо, агар ҳамиҷа мумкин, ҳамун дӯстдорӣ ҳамун бечора ай таҳти дил набошад, лекин вақте ира мемонад, ки мақсад, ман агар тура дӯст надорам, ту ба ман се талоқ, барои дили ту мегавле, ки ту бадбахт се талоқ мешавӣ.